марги ду хоҳари рӯзшунав зиндагии латофати 25-соларо ки ҳамеша рӯи бистар аст, талхтар кардааст. қиссаи зиндагии латофату хоҳаронаш барои тамошобини радиои озодӣ ошност. ин се хоҳари маълулро модар дар хона нигоҳубин мекард. чанд моҳ қабл якбора 2 нафари онҳо ба иллати фишорбаландӣ фавтиданд ва ҳоло ӯ бо латофат танҳо мондааст. چه گناهی کرده باشم ببخشید من بچه‌ام اونی کده نتونستم تو ببخشید موچه جان گفتو جان داده نمیدونم دیگه شد نمیدونم خانم دولین بلند شد دیگه خانم پرت تماشم رفته نمیدونم دختر و دک جوان و ایش دک جوان آدمی محشر جمع شده. се духтари ин модар ба бемории нодир гирифтор буданд, аммо бо ин ҳама ӯ аз тапиши дили онҳо шод буд. боша мегум нигоҳ биншон кунум ҳоли баъди ва ё мегум ку асабон безеб штаги баъди ва ё худ ма намегум одам ҳис намекунам бояд ва ё бошам ман нигоҳ биншон кунум ва ёро. ба нақли ӯ баъди марги 2 хоҳар латофат хуфту хӯрро гум кардааст ва ҳамеша ба рӯҳи хоҳаронаш дуо металабад. мега очаҷон мара пешакам да биши намозакта бухон ба ҳаққи апо мега дуҳо ку ба ҳаққи апом дуо ку ки апом саъд шавад мегуфт дунёда. дар бораи сарнавишти ин модар ва 3 духтари бемораш 2 соли пеш радиои озодӣ гузориш дода буд. он замон даҳҳо афроди хайрхоҳ ба ин хонавода дасти кӯмак дароз карданд. зандои мо хурсанд шид дуои нектон дод ҳама вақт дуои нек медодтона ки худовандо баракат яшона нигоҳ худовандо умри дароз диям одамора ки моро ҳамихел нигоҳ бин када ёрдам кадан раҳмат мегуфт. сабаби дубора ба ин мавзӯъ овардани радиои озодӣ ҳам суолҳои зиёди бинандаҳо ва шунавандаҳо буд ки мехостанд бидонанд сарнавишти ин модар бо духтаронаш чӣ шуд. то ҳони ҳастам худовандо ака шифо бите якшама бинум ака ҳамихе орзу дорам ки ҳам якшамона нигоҳ бин кунам худовандо сабр бите шукронаи худо мекунам ҳамашта.